ассалому алайкум ба кулли мардуме ки видеоҳои моро тамошо мекунанд. ҳар ҳар як шумо хоҳиш дорам бародаро дастгири шумо пешраи мо ай лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ҳар касе ки дар канал меҳмон ай подписатсияро фаромӯш накунед. бародаро ирӯз шашими май ай ин якни ҳам барф задестай ҳам борун бародаро хай мо зироатро нав коридагем ҳоли наромадаина севу нав гилтайсай надиде бародарои ба баъзеш нав баргу кам буромадеста хай ҷа кӯҳои баланд ҳам яй ядам барф ядам борун кӯҳистон зиндагиш ҳам яйда табиати беҳтарин табиат барфан задестай борун хай барф тар барф айда майда майда задест ҳечка задест аопу нико буда اوز بارون زرایه